дар саҳиҳи бухорӣ ки яке аз саҳеҳтарин китобҳоест ки аҳодиси паёмбари гиромӣ саллаллоҳу алайҳи васалламро дар бар мегирад омадааст. дар китоби адаб боби 2 ҳадиси 2 шахсе аз расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам пурсид: ё паёмбар, сазовортарин шахс ки барояш эҳсон кунам кист? паёмбар гуфтанд: модарат. он шахс боз пурсид: баъд аз он кист? паёмбар фармуданд: модарат. он шахс боз пурсид: баъд аз он кист? паёмбар фармуданд: модарат. бори чаҳорум он мард пурсид. паёмбар фармуданд: падарат. ин маънои онро дорад ки аз эҳсон 75%-аш, яъне аз 4 ҳисса ба модар ва 25%-аш аз 4 ҳисса ба падар дода мешавад. ба монанди оне ки дар мусобиқаи медалҳои тилло, нуқра ва биринҷро модар гираду ба падар танҳо як коғазе барои иштирок, барои дилбардорӣ диҳанд. ва ин чизест ки ислом меомӯзад. агар мо таҳқиқ карда бароем, ислом 1400 сол пеш ба ҳар зани болиғи мусулмон ҳақ дода буд ки бе иҷозати касе соҳиби моликият шавад ва ё аз моликият даст кашад. ин аст ислом. дар давлатҳои ғарб бошад, танҳо соли 1870 ба занҳо иҷозат доданд то бе пурсиши касе соҳиби моликият шаванд ва ё аз он моликият даст кашанд. бибинед ки ислом чунин ҳуқуқу озодиҳои иқтисодиро ба зан 1300 сол пеш аз аврупо дода буд. ва дар ислом мо ба калимаи зани хона, housewife, ки шумо истифода мебаред, розӣ нестем. ин хуб маълум аст ки зан ба хона издивоҷ накардааст. мо занро созандаи хона мешуморем, шахсе ки хонаро месозад, оиларо бунёд мекунад. бибинед ки мо бисёр ақидаҳои гуногунро мубодила мекунем. бисёриҳо мегӯянд марду зан дар ислом баробар нестанд. дар ҳақиқат марду зан баробаранд, аммо баробарӣ маънои якхелагиро надорад. онҳо баробаранд, аммо якхел нестанд. агар аз рӯи физиологии равонӣ ва биологӣ бигирем, онҳо нақшҳои гуногун доранд. дар маҷмӯъ марду зан баробаранд, аммо дар баъзан мавридҳо зан бартарӣ дорад ва дар мавридҳои дигар бошад мард. ман як мисол меорам. ду донишҷӯ A ва B ҳардуяшон дар имтиҳон аз 100 80 гирифтанд. фарз мекунем мо 10 масъала дорем ва дар масъалаи аввал донишҷӯи A аз 10 балл 9 балл гирифт. донишҷӯи B бошад аз 10 балл 7 балл гирифт. дар масъалаи дуввум донишҷӯи B аз 10 9 балл гирифт. донишҷӯи A бошад 7 балл гирифт. дигар масъалаҳои имтиҳонро ҳардуяшон аз 10 8 баллӣ гирифтанд. агар ҳама ҷавобҳоро ҷамъ кунем, ҳарду донишҷӯ аз 100 балл 80 гирифтанд. онҳо баробаранд. аммо дар ҷавоби масъалаи аввал донишҷӯи A бартарӣ дорад. дар ҷавоби масъалаи ду бошад донишҷӯи B. дар дигар мавридҳо онҳо баробар буданд. хулоса ҳамин аст ки дар охири имтиҳон ҳардуяшон баробаранд. баробар. ман ҳам мехоҳам ба шумо ҳаминро фаҳмонам ки марду зан дар ислом баробаранд. дар мавридҳое мард бартарӣ дорад, дар мавридҳои дигар зан. мисол, агар дузде ба хонаам дарояд, ман зан ё духтарамро намегӯям рафта аз хона ҳимоят кунад, чунки худо қуввати хубтар ба ман додааст ва ин вазифаи ман аст то аз онҳо ва хонаам ҳимоят кунам. чуноне ки Аллоҳ дар Қуръон сураи Нисо ояти 34 мефармояд: худо ба мардҳо қуввату бартарӣ додааст ва ин вазифаи онон аст то аз занҳо ҳимоят кунанд. пас дар қувва мард бартарӣ дорад. ва мисоле ки пештар гуфта будам дар бораи эҳсон бар волидайн, занҳо 3 баробар бартарӣ доранд то меҳрубонии фарзандро соҳиб бошанд. пас инҷо зан бартарӣ дорад. чуноне пештар гуфтам, марду зан дар ислом баробаранд. дар баъзан маврид занҳо ва дар баъзан маврид мардҳо болои ҳамдигар бартарӣ доранд.